ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали Юристи Ҷей. Пешай барномаро сар кардан як сухан дорам ба тамоми одамое ки видеоро тамошо мекунанд ва ба тамоми подписчикои канали Юристи Ҷей. Ами комментария да як ссилкаро закрепит кардагем, бидурен амуҷа регистратсия кунед, то ки агар шумо уҷа бидурен регистратсия кунед ихтона мода плюс мешава ва моро дастгирӣ мекунанд ва моро ҳам бо ҳарчи зудтар ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳему, видеоҳои нав ба нав пешкаши шумо мекунем. Ба чӣ хотир мо ссилкаро закрепит кардем? Ба хотире ки мо проектҳои нав дорем, мақсад ба монанди суд идиот. Агар дидагӣ бошед дар шабакаҳои расистки ҳаму передача меравам, моро ҳам ҳамуро тоҷикиша карданем, яъне ки рафти суда ҳар як ҷиноят, ҳар як коре ки рух медиҳад, ҷанг ё дигар чизҳо, ҳамуро суд кардани мақсад ба таври суд чихе мешававу процессаш чихе мегзараву чихе сроки ӯро кам мекунанд, чиро ба назар мегиранд. Ҳамин хеле барнома бигем сохта пешкаши шумо карданем. ба ҳамин хотир як бори дигар ба шумо муроҷиат мекунем ки бидроен ҳамун ссилка ҳатман регистратсия кунед ва моро кӯмак бикунед. Инак барномаро сар мекунем. Чӣ хеле ки дидестен имрӯз дар барнома ман тоқан нестам, дар бари ман як шахсият қарор дора, яъне як дӯсти наздики мо, Расул Расулов. Мо хостем ки дар видеоҳомон якамтар тағйирот, яъне навгониҳо дохил бикунем. И бародарро даъват кардем. И бародармон лейтенанти хурд рутба дора. хостем суҳбати озод дар бораи гайиҳо бигзаронем. Як-ду савол ба мо пешкаш мекунад ва мо ҳамун саволҳоро ҷавоб медиҳем. боварӣ дорам ки ӯ саволҳое ки ҷавоб медиҳем дар бораи гайиҳо, шумо бештарат ҳамун саволҳоро дар комментариҳо ба ман менависен ва фаҳмидан донистан мехоҳем. Инак месупорем сухана ба Расул. салому алайкум дӯстони номи ман Расул, ман навхаткардаи донишгоҳи миллӣ ҳастам. хостам бо дӯстам Сорбон имрӯз як суҳбати озод гузаронем барои дастгирии канале ки ҳамин бародар дар ютуб дорад. суҳбати озоди мо асосан имрӯз дар бораи кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд. Ман мехоҳам як чанд саволи худро ба Сорбонҷон пешкаш кунам ва ҷавоби онро ин ба шумо пешкаш мекунам. саволи аввале ки ман ба Сорбон пешкаш мекунам ин аст ки вақте ки гаи ронандаро манъ мекунад, бояд гаи бо ҳамин ронанда чӣ гуна муносибат кунад ё ронанда бо гаи? ҳаминро камтарак шаҳр медодем. мутобиқи қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон вақте ки корманди гаи ронандаро манъ мекунад, мисол агар рӯи қонун ба назар бигирем, ҳозир бештар ба чашми худмон ҳамин проблемаҳо бисёр мерасанд ки гаи ронандаро манъ мекунад ва ронанда худаш ай мошин фуромада ба назди гаи меравад. ва ай рӯи қонун агар ба назар бикунем, вақти гаи ронандаро ки манъ кард, бояд корманди гаи худаш ба назди ронанда биравад. яъне ки ному фамилияша мега худша муаррифӣ мекунад ва ҳуҷҷатша нишон медиҳад ки дар ҳақиқат корманди гаи ай. ва баъдан ай ронанда ҳуҷҷат талаб мекунад, яъне ки ҳуҷҷати ронандагӣ. баъд ронанда мебурора ҳуҷҷати ронандагиша нишон медиҳад, мисол худша муаррифӣ мекунад, шинос мекунад. ва боз як ҳолати дигар дора ки гаи ронандаро манъ мекунад ва ба наздаш намеравад. дар ин ҳолат қонун мегӯяд ки то 3 дақиқара ронанда бояд интизор шавад корманди гаира. пас аз 3 дақиқа ки ҳамун корманди гаи ба назди шафёр наёмад, дар ӯ ҳолат метавонад ки ҳай кунад, дал шибо биравад. яъне ки вақти корманди бозрасии давлатии автомобилӣ ронандаро манъ кард, ронанда аз мошин фаромадан ҳуқуқ надорад ё нафарояд? акӯиҷа ҳолатҳо дора. мисол дар дохили шаҳр ба назар бигирем, дар худмон мисол берунаи шаҳр буроем, баъд постҳо ҳастанд. дар дохили шаҳр мисол дар ноҳияҳои на микрорайонҳо вақти гаиҳо местанд манъ мекунанд, дар ин ҳолатҳо бояд ки ронанда назди гаи нафурояд ва танҳо дар ҳолате мефурояд ки мисол берунаи шаҳр ба ягон ҷо сафар мекунад, ай пост мегзара. вақте ки ай пост гузашти, уҷада бигем ҳамчун ту ба қайд мемонӣ, мефурои ай мошин мерай поста мегзари, уҷада номнавис мекунӣ, дар ҳамин ҳолат мегзарӣ мерай. ва дигар дар ягон ҳолат бояд ронанда назди гаи нафурояд. ҳатто дар қонуни Америкаро агар ба назар бигирем, дар Америка ҳам як қонунае ки вақти ронандаро гаиш мисол манъ мекунад дар ягон ҳолат, уҷада баҳудаву беҳуда дар ягон чӣ манъ намекунанд. мисол ҳолатҳое ҳастанд ки манъ мекунанд ронандаро. дар ҳамин ҳолат агар ронанда назди корманди гаи ҳамуҷа ки яъне Америка агар буфурояд, корманди гаи ҳатто метавонад ҳуқуқ дорад ки ҳамун ронандаро паронад, барое ки вай намедонад вай ба чӣ мақсад пеши мефурояд. шубҳа бигем дар дилаш ҷо мегирад,
ҳуқуқ дора ки амра тир парона. айни ҳол дар ҳамин шаҳри Душанбе бисёртар камераҳои бенахатариро насб кардагианд. аксарияти ҷода камераҳои бехатариро насб кардагианд. ҳамин корманди бозрасии давлатии автомобилӣ ҳуқуқ дорад ки дар таи ҳамун камераи ки бехатарӣ насб кардагианд ронандаро манъ кунад. анаку иҷада як чизи шавқовар бигем як гапи интересни мешава. озе ки ту гуфти дар таи камера ҳақ дора, аки чӣ ба кормандои гаи баъзеш ҳақ доштиянд ана вақте ки мусофиркашоро ба назар бигирем дар таи камера агар одам бигиранд ё ки одам фуроранд мумкин неста. иҷа як чиз маълум мешава ки қонун ба ҳама ягай. ҳамин чиз ки мумкин нест, яъне гаирам ҳақ надора дар таи камера шофёра манъ кунад ва ҳуҷҷатоша тафтиш кунад. саволи навбатӣ, оё Сорбон кормандони гаи ҳуқуқ доранд ки ронандаро ба навор гиранд ё ки ронанда ҳуқуқ дорад ки корманди гаиро ба навор бигирад? дар кодекси гаи омадагие ки ронандагон ҳаққу ҳуқуқ доранд барои ба навор гирифтан, яъне ки ҳаққу ҳуқуқ доранд дар мошинои худшон видеорегистратор задан барои ягон ҳолатҳои фавқулода авария мешава ё дигар ҳолатҳо, ҳамун камерае ки ба ёд доранд дар суд бигем ӯода далели факт мешава. лекин дар кормандои гаи омадагӣ нест ки ҳамчун корманди гаи вай ҳаққу ҳуқуқ дора ронандара ба навор бигирад. дар баъзе ҳолатҳо метавонанд ба навор гирифта, ҳолатҳое ки рейдҳои вазбин мешава, ҳаваям корманди гаи худаш нест, махсус коргаре ки мисол оперативник бори меояд тоқа ба навор мегирад аз тарафи кормандои гаи. атаги хе бигири корманди гаи манъ кунад ва ӯро ба навор бигирад, хеле гап нест, вуҷуд надорад. оё кормандои гаи метавонанд ки шахсияти ронандаро бикованд? мақсад ки аст, чӣ аст, чӣ кора аст, чӣ хеле аст? ине хеле саволҳои ғайре ки ба ҳамун мошину ба ҳамун ронандаи ба правиле гаи мутобиқат мекунад, ғайр аз ҳамин ҳуқуқ доранд дигар саволҳоро бидем. ғайр аз и агар ки мутобиқат накунад бар ҳамун кори гаи ҳақ надорад. мутобиқат дар чӣ хусус мекунад? дар хусусе ки мисол ронанда ягон одама мезанад ё ки ягон авария мекунад, мегрезад, дар розиск метавонад, дар ҳамин ҳолат корманди гаи бояд шахсияти вая маълум кунад. хеле дар раҳ бигем манъ кунад ва шахсияти ӯро бигем бипурсад ту чӣ кораи дар куҷо зиндагӣ мекунӣ, хеле да вообще абсолютно гап нест. то қадар ҳамин ҳолатҳои садамаву дигар чизҳо шахсияти ҳамун ронандаро муайян мекунад, ҷустуҷӯ мекунад. раҳмат Сорбонҷон, ин буд саволҳое ки мо ба Сорбон додем ва ҷавобҳое ки дод. бо кӯшиш мекунем ки зиёдтар саволҳоро омода кунем ва бо ин бародар ҳамсӯҳбат шавем. инак бародаро, видеоро ҷамъбаст мекунем. кадомет ки хоҳиш дорен ранги ин бародар биёен бишинен, дар пеши ма омада савол битен, махсус дар як мавзӯъ биёен ина рақамҳои вайбери мада бинависен, дар ҳамин наздикиҳо бошен, яъне ки дар Душанбе бошен. агар 501 33 86 33 хоҳиш мекунам то қадар вайберш бинависен, бигӯен ки мо барои барнома миёем ин ҷада суҳбати озод мегзаронем. мисол чӣ саволе ки дорен, саволотонро пешкаш мекунед, ман ҷавоб мегӯм, ба шуморам фоида мешава ва ба ҳамин тамошобинорам ки аксарияти ҳамин одамои подписчикои ма дар ҳамин борарам савол метавонанд ки гаи мисол ҳақ дора хекна ё гаи хе дора ё ронанда дигар гапа хай дароз намекунед. умуман барномаҳои мо аиҷа пас тағйирот мегӯем ба вуҷуд меояд дар дохилаш. ба ҳамин хотир як бори дига ногуфтан ҳамона ки бидорен моро дастгирӣ кунед, дар ҳамун ссилкаи комментариядагӣ регистратсия кунед, то ки мо ҳар чӣ зудтар видеоҳо бирорем, саволҳои шуморо ҳам ҷавоб бидиҳем ва ҳамхелӣ суҳбатҳои озод бигзаронем. и барномаҳои мо ҳозир ҳамихе по плану меравад ки мисол якта суҳбати озод мегзаронем ва яктаи дигар видео полни саволҳои шумо да ҷавоб медиҳем. бигем дурустпас видео мекунем, якта суҳбати озод мегзаронем, яктаи дигар саволҳои подписчикое ки дар комментария менависанд ҳаваёда ҷавоб медиҳем. ба ҳамин хотир моро дастгирӣ кунед, ай шумо ҳамин хоҳиш дорем ҳозирашда коромон барор бигирам, мақсад моро ҳам дастгирӣ кунанд ки проектҳомона сари вақт ба анҷом бирасонем. ва дар канали ма юрист DJ подписатсия кунед. худоҳофиз ҳама касам.